раҷабгул ҳалимова корманди китобхонаи бачагона аст. ӯ зани ҳалиму хоксор буда вазифаашро софдилона иҷро менамояд. мавзӯи ин гузориши мо занон ва дин ном дорад. барои ҳамин ҳам андешаҳои раҷабгулро на ҳамчун китобдор балки ҳамчун зан дар бораи муносибати ӯ нисбат ба дин чӣ андеша дорад мепурсем. дар бораи дин гуфтанӣ ҳастам ки дин дар ҳаёти ягон шахс ягон монеагӣ надорад. дин як эътиқод ба ҳар як шахс ба худи ҳар шахс имондорию диндорию ба худаш вобастагӣ дорад. ҳамин қадар гуфтанӣ ҳастам ки дин дар ҳаёти мо ягон монеагӣ дар ҷамъият кор кардан ё ки дар корҳои ҷамъиятии мо халал нарасондааст. ва гуфтан мумкин аст ки дин як худ ахлоқ аст, одоб аст, тарбия ҳаст. вақте ки аз худову дин гап мезанӣ пеш аз ҳама аз адабу ахлоқу одаму одамгариву меҳру муҳаббат нисбат ба якдигар дар ҳар як саҳифаи китоби қуръон гуфтагӣ ҳасту ба мо роҳнамо шудааст. дар тоҷикистон дин аз давлат ҷудо аст. тарғиботи динӣ манъ карда шудааст. дар интихоби дин бошад шаҳрвандон озод ҳастанд. мо гуфта наметавонем ҳеҷ ягон шахсро дар ин фикри озодии ҳар як шахс аст. мо шахсан мо ба ин кор бо намоз бо рӯза ҳастем. ягон кас моро нагуфтааст ки баъд аз вақте ки намоз намехонӣ ё ки рӯза намегирем мо баъд кори шуморо намегирем ё ки дар маърака ра наметем. ин як эътиқоди ҳар як шахс ба худованд аст ва ки ҳар вақте ки инсон дар ягон пастӣ мезанад ягона умедвораш парвардигор аст ки вазминию зиндагиро ба пастиву аламу дарди худша ягона худованд қати таскин медиҳад дили худашро. ман ҳамин қадар гуфта метавонам ки дин як қуввати дили инсон аст. ба ин китобхона асосан кӯдакон меоянд. китоб кам бошад ҳам кӯдакон онҳоро гаштаю баргашта мехонанд. ин ҷо китобҳои тозанашр намеразанд. раҷабгул кӯшиш мекунад ки бо муомилаи хубаш дигар кӯдаконро ба китобхона ҷалб намояд. онче ки аз бузургон шунавидагием медонем бояд ҳар як муносибати инсон ба инсон аз ахлоқи бад аз рафторҳои ногувори ӯ фақат роҳе ки агар дар шариат ҳам гуфта бошад дар қонуни дунявӣ ҳам ҳарду як маъноро доранд. ҳарду ҳаммаъно мебошанд. чунки вақте ки қонуни дунявиро мехонию мебинӣ баъде ки аз қуръон мегирӣ ҳарду як маъно ҳастанд. дар бораи адаб ахлоқ тарбияи хуб фарзанди хуб тарбия кардан дили касеро наранҷондан касеро озор надодан ҳамин қадар аст маънои дин ба ҳар як шахс. раҷабгул мегӯяд ки эътиқод дар дил аст на дар либос. ӯ нисбати либоспӯшӣ баъзе аз занон ва духтарон ки худнамоӣ мекунанд розӣ нест. хаяк ишам бигем як тарзи озодии ӯ аст. лекин агар бошанд ба нияти пок агар бандан ҳеҷ гап не. барое ки зан аст мехоҳад аксарияти духтаро барои гармӣ мегӯянд ки мо истифода мебарем. лекин хакиш маъноеро надорад ки инсон ба ӯ сатри бастагиш худашро болобаланд мақоми болобаланда мегирад. агар бошанд барои шарму ҳаёи агар занона бигем хеле майлаш не ки агар хел бигӯянд ки барои рекламаву барои як худашро худнамоиштии ба фикрам шарт залур нестай. моро аз ҷамъият дур кардани нестай. ин сатр чи кор мекунанд мехонанд духтаро фақат агар ба хотире ки шарм ҳаёи занона духтаронаи худашонро эҳтиёт кардан хаби гузор бикунанд не ки аку то ин дараҷа дин ӯро маҳкум намекунад ки ту мисол бо румол ё ки бо чӣ мегардӣ. раҷабгул тарафдори он аст ки занон озоду баробар ҳуқуқ бошанд ва ин ҳуқуқи занонро бояд ки ҳамагон эҳтиром намоянд. имрӯз дар мин шароит ҳама духтаро занҳои мо бояд дар ҷамъият кор кунанд дар қатори мардо дастгир ҳисоб мехӯранд. вақте ки дар мард кор мекунад зан дар хона бекор нишаста ҳозир дига на калхоза кор шаю на ягон кори саҳроие ки зан сару кор дошта бошад. ҳама дар бех телевизорҳои шиштагӣ бо намоишу бо тамошои ҳар хел филмҳои туркию чи овора ҳастанд. бояд дар ҷамъият кор кунанд.
دخترها همه حاضر خونده سن این معنی را نداره که این دین خلل میرسونه برای خلل دار کرده زنها را در کنج خانه نشستن. ما باید در جمعیت کار کنیم. کلانسولا باز میروند یوشا میآیند همه او درباره مرد ایستاده باید پرابلم ای زندگی را دو نفره حل کنند.